Тоҷикон дар оинаи таърих. Саҳифаи Тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Идома аз пешгуфтор. Азбаски домани пешгуфтор кӯтоҳ аст ва зиёдаравиро намеписандад, аз зикри давлату давлатдориҳои минбаъдаи тоҷикон худдорӣ намуда, ҳаминро меафзоем, ки баъди истилои араб дар Мовароуннаҳру Хуросон давлати тавонои Тоҳириён ва дертар давлати Саффориён арзи ҳастӣ намуданд, ки дар қудрату кишвардорӣ аз давлати Сомониён камӣ надоштанд. Вале давлати Сомониён тавонист, ки як давраи хеле пурбаракату мусоиди болоравӣ ва шукуфоии тамаддуну давлатдориро фароҳам оварда, як зинаи навбатии ташаккулёбии давлати тавонои миллӣ ва муттаҳидкунандаи халқи тоҷик, як ҳавзаи паҳновари эҳёи арзишҳои фарҳангӣ ва дастовардҳои моддию маънавии миллати мо гардад. Давлати Сомониён дар ниҳояти кор як ҷавлонгаҳе шуд, ки кишвари фарҳангхезу миллати фарҳангпарвари тоҷик бори дигар заковати фитриву ҳуввияти миллии хешро дар ин давра ба ҷаҳони мутамаддин нишон дод. Ин давра чун ҷамъбасти роҳи таърихии ташаккули халқи тоҷик ва ба авҷи камолот расидани давлату давлатдории миллии тоҷикон эътироф шудааст. Сабақҳои таърих ва озмоишҳои мактаби истиқлолият. Воқеан, таърихро хотираи инсоният меноманд. Афроде ки аз сарнавишти миллат, таърихи гузаштаи сарзамин ва марзубуми аҷдодӣ, мероси бои фарҳангӣ ва расму оини ниёгон, дастовардҳои бузург ва шахсиятҳои оламшумули қавму қабоили хеш огоҳӣ надоранд, ҳеҷ гоҳ инсони комил ва фарзанди баруманди замони худ шуда наметавонанд. Ашхосе аз решаву насаби хеш канда одатан аз хотираи таърихӣ, гузаштаи пурифтихор ва мероси фарҳангии миллати худ бенасиб монда, чун махлуқи худпараст, бемасъулият ва бегонапарвар ба камол мерасанд ва гирифтори тафаккури ғуломона мегарданд. Ин бадбахтии бузург касро хоҳу нохоҳ ба инкори гузашта, ба фориғболию бехабарӣ ва носипосӣ нисбат ба рӯҳи бузурги фарзандони миллат ва ниҳоят бегонапарастию қадр накардани таъриху тамаддуни миллӣ бурда мерасонад. Агар мо аз роҳи тай кардаи пур аз шебу фарози миллати хеш огоҳии комил медоштем ва аз хатоҳои содирнамудаи ниёгонамон сабақ мебардоштем, шояд тӯфони офатбори ҷанги шаҳрвандӣ, ки ба сари халқи тоҷик омад, чунин ранги фоҷиавӣ намегирифт. Омӯхтани таърих танҳо ба хотири донистани гузашта нест, балки он дурнамоест, ки роҳи ояндаи миллат ва пешомадҳои давлатдориро равшан намуда, барои худогоҳии миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва рушди тафаккури таърихии наслҳои оянда хизмат мекунад. Таҷрибаи таърихӣ нишон медиҳад, ки ҳеҷ як миллат наметавонад бидуни баҳравар шудан аз тамаддуни муштараки миллатҳову қавмҳои ҳамҷавор бо сари танҳои худ миллати тавонову бофарҳанг гардад ва дар тӯли ҳазорсолаҳо бо бақову поянда монда тавонад. Ва ман бузургии миллати тоҷикро дар он мебинам, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо ҷабру ҷафои аҷнабиёнро бо як сабру таҳаммул ва бурдбории мардонавор паси сар намуда, тамаддуни халқиятҳои бегонаро бо дастовардҳои безаволи фарҳангиаш ҳазм намуд ва беҳтарин бозёфтҳои маънавии фотиҳони сарзамини хешро аз бар кард. Ҳар гоҳе ки доир ба сарнавишти пурфоҷиа ва тақдири таърихии тоҷик андеша мекунам, беихтиёр тақдири таърихии ду миллати ҷафокашидаи олам, арманиҳо ва яҳудиён, ба ёдам мерасад. Вале бузургии миллати тоҷик дар он аст, ки таҳти васояти кадом империя ва халқияти зӯровар қарор надошта бошад, волоияти забону фарҳанги худро аз даст надода, дами теғи ҳама гуна таассуби динию мазҳабиро бо фарҳанги оламгири хеш Кун намудааст. Агар пеши роҳи ғояҳои ҷангпарварона ва ғазовоти исломро маҳз мазҳаби илҳомбахши Имоми Аъзам, тафсиру тадбирҳои худоҷиёна ва ҳикмату фалсафаи тасаввуф намегирифт ва дини арабро дар либоси фарҳанги аҷам ҷилва намедод, мавҷи селосои ғозиёни ислом то паҳноҳои Рус ва Моварои Чин мерасид. Дар ҷараёни тӯлонии таърихи миллати мо нуфузи тамаддун ва фарҳанги истилогарони аҷнабӣ борҳо боло гирифта, раванди бегонапарастӣ ва носипосӣ нисбат ба арзишҳои миллӣ ва фарҳангии деринаи ниёгон, алалхусус қадр накардани рӯҳи бузурги фарзандони бузурги миллат моро борҳо ба кӯчаи сарбастаи тангназариҳо ва парастиши куркуронаи аҷнабиён бурда бошад ҳам, дар ниҳояти кор, баъди гузаштани даҳсолаҳову садсолаҳо, боз адолати таърихӣ пирӯз гаштааст. Мо раванди бегонапарастиро бештар дар лаҳзаҳое дучор меоем, ки тақдири таърихии халқи тоҷик бо амри ҳаводиси таърихӣ ба империяҳои бузурги аҷнабиён, империяи абарқудрати Искандари Мақдунӣ, империяи арабҳо, империяи муғулҳо, империяи Темуриён ва ғайра мепайваст. Вале раванди бегонапарастӣ ҳар қадаре авҷ гирифта, арзишҳои миллиро пахш накунад, охируламр дар муқобили тангтозиҳои хеш қувваи солиму тавонои ҷунбиши миллӣ ва ватанпарастии ошкорову ниҳониро ба бор овардааст. Дар саҳифаҳои таърихии миллати тоҷик садҳо ошӯбҳои хурду бузург сабт шудаанд, ки аксарашон ҳадафи пуштибонии арзишҳои миллӣ ва решакан намудани зулму истибдоди аҷнабиёнро доштанд. Ҳатто имрӯз ҳам, ки мо ба истиқлоли миллӣ соҳиб шудаем ва низоми давлатдории хешро пеш мебарем, зуҳуроти бегонапарастӣ дар либосу ҷомаи нав ба ҷилва омадааст, ки баъзан арзишҳои таърихӣ ва дастовардҳои фарҳанги миллати тоҷикро ба марзҳову кишварҳои ҳамҷавор ва халқиятҳои дигар нисбат медиҳанд. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих идома дорад.